салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза бародаро чӣ хел идея истодаем декартификат занӣ. бародаро бисёриёт интересоват мекунад ки чӣ хел бизанем ва ба чӣ тайёр кунем. раствори тайёр дар кӯ шпакиловка бародаро даруни хонада ҳама вақт ба шпакиловка бизанем гладки хушрӯ меояд. ягон гулак ҳам ба қадриш ғалтидак даста хир намекунад, гладки соз меояд. ана сатилакиёро метавонем дар фасади берун истифода барем бародаро. ва як чиз нуфта намонам ки касони дам хе ремонтҳо маъқула метавонем дар WhatsApp мо бинависонем дар намин номерои болои экран мондагӣ. нашоти нарх наво суҳбат мекунем ки ҷои дар нарх наво тоғри бигирем ремонт ҳам мерем бародаро. ва качествоаша 100% ҷавоб мегем. ай абоида хубтар ва моишни мекунем метавонем. ва дастгира фаромӯш намекунем. видеоро дар имо WhatsApp поделиться мекунем. ва фикрои худтонро метавонед дар комментария бинависонед бародаро. ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то навбарои ояндаи мо.